салом дӯстон, рӯзи гузашта аз рӯйдодҳои футбол бой буд. Дар майдонҳои Аврупо воқеаи таърихӣ рӯй дод, ки дар бораи он мо алоҳида гап мезанем. Тими миллии ҷавонони Тоҷикистон дар ҷоми Осиё аввалин ғалабаи худро ба даст оварда имконияти ба плей-офф баромаданро пайдо карданд. Дар бозии даври дуюми гурӯҳии футболбозони 20сола ҳамсолони худро аз Умон бо ҳисоби 1-0 мағлуб карда баъдан пурра ба ҳимоя нишастанд, ки ин ба тими миллии ҷавонон зебанда нест. Аз кори мутахассиси беларусӣ ҳамагон изҳори норӯзигӣ баён мекунанд. Масалан, дар ин бозӣ ҳайати интихоб кардаи мураббӣ комилан аз рӯи мантиқ нест. ҳамон бозингароне ки дар кафа буданд куҷо шуданд? Салом Ашур Мамадов, Кабир Салимшоев, Абдулло Шарипов ки муҳраҳои асосии тим ҳастанд, дар захира нигоҳ дошта мешаванд, ки ин ба ақл рост намеояд. Хайрат ки Амадони Камолов капитани даста аст ва дар бозӣ иштирок кард. Голи ягонаи ӯ ғалабаи минималии мунтахаби Тоҷикистонро таъмин намуд. Акнун дар бозии сеюм бояд Урдун аз Умон мағлуб гардад ва Тоҷикистон ба Корея ақаллан мусовӣ кунад. умед дорем ки футболбозони ҷавон саранҷоми хуб интизор аст. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо бармегардад ва мо ба наздикӣ хоҳем фаҳмид, ки кадом дастаҳо ба даври якашнӯҳӣ роҳ меёбанд. Челси кӯшиш мекунад қаздияшро аз Боруссия Дормунд бигирад. ПСЖ ба меҳмонии Мюнхен рафта ҳама силоҳи худро барои ғолибият сарф хоҳад кард. Милан мисли бозии аввал кӯшиш мекунад ҳисобро нигоҳ дорад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастаҳо тайёр карданд? Тамошои ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ, аз томи гӯшаву дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Титу пора, тору мор, сӯзондани каппа ва чанд синоними дигар агар дониста бошед, дар бораи бозии дастаҳои Ливерпул ва Манчестер Юнайтед ҳарф занед. Премер лигаи Англия бо чунин бозиҳои афсонавӣ дар дили мо ҷо мегираду дигар аз он берун намешавад. Ҳанӯз бозӣ бар зидди Реал Мадрид нишон дод, ки Ливерпул як марҳилаи муайяни буҳронро гузаштааст ва ҳисоби 5-2 натиҷаи арзандаи он бозӣ набуд. Аслан ҳисоби 7-0 барои рақобати Ливерпул ва МЮ ҳам ҳисоби боадолатона нест. Ливерпул дар мобайни бохти 5-2 аз Реал ва ғалабаи 7-0 бар МЮ қарор дорад. Тенхак дар бораи ин рақобат пас аз бозӣ чунин гуфт: ин гуноҳи як касу ду кас нест, ин гуноҳи 11 бозингар аст. Ман дар нимаи дуюми бозӣ 11 футболбози ғайрипрофессионалиро дар майдон дидам, ки тибқи нақша кор намекарданд. Инам дар ҳоле ки пеш аз бозӣ Тенхак чӣ гуна мушкил будани бозӣ дар варзишгоҳи Энфилдро эътироф накард. ӯ гуфта буд, ки Энфилд ҳам мисли дигар варзишгоҳҳо маъмулӣ аст ва масоҳати якхела дорад. акнун фарқиятро хушрӯ фаҳмид. Барои Салоҳ ин бозӣ аҳамияти хуса дошт. Бозингари мисрӣ беҳтарин нишонзани Ливерпул дар Премер лигаи Англия шуд. ӯ аз Робби Фаулер гузашт. ҳамлагорони Ливерпул ҳам аҷоибанд. дар бозиҳои дигар миллион имкониятро истифода намебаранду дарвозаи беш аз 7 метраро намебинанд. дар ин бозӣ бошад аз 8 зарбаи рости бозингарони Ливерпул 7-8 бо гол анҷом ёфтанд. дубли Салоҳ, дубли Гакпо, дубли Нунес ва як голи Фирмино ҳамаро маҷбур карданд то варақҳои таърихро гардонанд, ки оё Манчестер Юнайтед ягон маротибаи дигар бо чунин ҳисоб мағлуб шудааст. маълум шуд, ки мағлуб шудааст, вале дар солҳои 30-уми қарни гузашта. Рой Кин, легендаи дастаи МЮ, баъди тамом шудани бозӣ ишора кард, ки агар ман бо ҳисоби 7-0 мағлуб шавам, ба муддати ним сол аз чашмо дур мешавам, то маро ҳеҷ кас набинад. акнун дар бораи рақобатҳои дигаре, ки дар чемпионатҳои аврупои шаби якшанбе сурат гирифтаанд, суҳбат мекунем. дар Испания Барса ғалабаи навбатиашро ба даст овард. дар канали Барса TG дар мавриди ин бозӣ мо аллакай видео баровардем. Реал Мадрид бар муқобили Бетис дар сафар бозӣ намуд. барои дар пойгаи қаҳрамонӣ мондан мадридиёро лозим буд то ғалаба ба даст оранду таъқиби Барсаро идома диҳанд. аммо дастаи Бетис рақобати арзанда нишон дод ва ба дарвозаи худ ягон гол сар надод. бозӣ мусовӣ анҷом ёфт ва акнун фарқият байни Барселона ва Реал 9 холро ташкил медиҳад. баъд аз ғалаба бар Ливерпул, Реал дар 3 бозӣ пирӯз намешавад. мусовӣ бо Атлетико, бохт аз Барселона ва мусовӣ бо Бетис. Лукас Васкес пас аз рақобат ишора кард, ки муворибат то ҳол тамом нашудааст. мо то охир барои қаҳрамонӣ мубориза мебарем. бозии серголтарини даври 24 дар Испания дидори Атлетико ва Севилья буд, ки дар он шогирдони Симеоне бо ҳисоби 6-1 дастболо шуданд. аз ин тӯҳфаи беҳтар дар рӯзи зодрӯзи Диего Симеоне намешуд.
бозии марказии ҳафта дар Италия дар пойтахти он баргузор шуд. Дастаи Рома ва Ювентус қувваи ҳамро дар майдони Олимпико санҷиданд. Жозе Маурино ва Массимилиано Аллегри аз ҳамдигар тарсида сараввал эҳтиёткориро пеша карданд. Баъд аз голборони Ливерпули МЮ ин бозӣ чашмро ба дард меовард, аммо ҳамаи қулфҳоро Ҷанлука Манчини бо голи худ кушод. Бозӣ тез шуд, аммо натиҷа тағйир наёфт. Жозе баъд аз ин бозӣ гуфт ки рақобат ба он тавре ки мо мехостем ҷараён дошт. Интер бар Лечи ғолиб шуд. Генрих Михтарян ва Лаутаро Мартинес пирӯзии неразуриёро таъмин карданд. Аз бозиҳои дишабаи Фаронса танҳо ғалабаи Марселоро бар Рен ишора мекунем. Саид Калашинец пирӯзии Марсилиёро таъмин кард. Улфрид Заҳа ният кардааст ки аз дастаи Кристал Пэлас рафта карьерашро дар клубҳои сатҳи баландтар идома диҳад. Айни замон дастаҳои Челси ва Арсенал ба бозиҳои футболбози хатти ҳамла бо диққат назар карда истоданд. Шояд баъд аз анҷоми мавсими ҷорӣ Заҳа дар Лондон монад, вале дар дастаи топи пойтахт бозӣ кунад. Қарордоди кунунии Улфрид тобистони соли ҷорӣ ба анҷом мерасад. Ӯ аз шартномаҳои нави Кристал Пэлас даст мекашад. Гуфта мешавад ки шартҳои беҳтари қарордоди нав ҳам Заҳаро ҳавасманд карда наметавонад. ӯ дар қарори худ устувор аст ва аз ҳамаи пешниҳодҳои нави Кристал Пэлас рӯй хоҳад гардонд. Замони Заҳа дар Манчестер Юнайтед буду ба ӯ ояндаи дурахшонро дар ин даста ба ӯ пешгӯӣ мешуд. Дар замони Давид Моис муносибати ӯ бо сармураббӣ хеле бад шуд. Баъди ин ӯ ба Кристал Пэлас пайваст ва давоми чанд сол ки ин бозингари африқоӣ яке аз дурахшонтарин бозингарони Премер Лига аст. Ин ҳам дар ҳолест ки ӯ дар як дастаи миёнаҳоли чемпионати Англия бозӣ мекунад. Дар мавсими ҷорӣ бозингари 30-сола дар 20 бозӣ 6 гол ва 2 ассист дорад. Ҳамаи сармураббиёне ки ба Кристал Пэлас меомаданд Заҳаро ҳамчун бозингари озод дар хати нимҳимоя ва ҳамла истифода мебурданд. ӯ дорои техникаи олӣ буда дар контрҳамлаҳо нақши муҳимтарин дорад. Рафиқон, чемпионати ҷаҳон ба охир расид. Ман канали Утка Геймсро ба шумо тавсия додам ва онҳое ки маро гӯш карданд пули хуб ба даст оварданд. Аллакай паго Лигаи чемпионҳо бармегардад ва шумо метавонед дар канали онҳо ҳар рӯз ду прогнози ройгон гиред. Пас онҳое ки мехоҳанд прогнозҳои олӣ гиранд ба ссилкаи дар описания буда даромада пул кор кунанд. Шартномаи Харри Кейн бо Тоттенхэм пас аз 15 моҳ ба анҷом мерасад. Тибқи хабарҳои охир то тамом шудани қарордод Кейнро иҷозаи рафтан аз Лондон нахоҳанд дод. Аммо гуфта мешавад ки ақидаҳои Леви нисбати ин масъала метавонад иваз карда шаванд. Кейн ҳақ дорад ки аз шартномаҳои наве ки ба ӯ пешниҳод шаванд даст бикашад. 15 моҳ хеле зуд мегузарад. Кейн метавонад бепул ва бехайрухуш гуфтан тарки Тоттенхэм кунад. Бораи ҳамин гуфта мешавад ки мулкдори дастаи Тоттенхэм Даниэл Леви эҳтимолан омода хоҳад буд то Кейнро фурӯшад. Нархи гузариши ин футболбоз ба дастаҳои дигар бояд на кам аз 100 миллион евро бошад. Қаблан талабгори асосии Харри Кейн Манчестер Сити буд, вале акнун онҳо дар доштани Холланди зинда ба Кейн ниёзе надоранд. Ба Манчестер Юнайтед, Челси ва Арсенал ҳамагари марказӣ лозим аст. Ҳамзамон бо дастаи Англия клуби асосии Олмон Бавария ҳам метавонад ба Кейн пешниҳоди ҳамкорӣ намояд. Вале монеаи асосии гузариш ба дастаи Бавария метавонад нархи гарони ҳамлагари мунтахаби Англия бошад. Мюнхениҳо тарафдори хароҷоти калон нестанд. Аз Испания дастаи Реал Мадрид метавонад Кейнро ҳамчун ҷойгузини Бензима харид кунад. Карим Бензима ба рафтанаш аз дастаи Реал Мадрид наздиктар мешавад. Бозингари фаронсавӣ дар ҷараёни мавсими ҷорӣ 7 осеб бардошт. Набудани ӯ дар бозиҳо ба натиҷаҳои Реал Мадрид таъсири худро расонданд. Бозингари хатти ҳуҷум пас аз баргаштанаш ба майдон боз дар сатҳи пештараи худ бозӣ дорад ва аммо роҳбарияти дастаи Реал Мадрид дигар бовар надоранд ки Карим метавонад чанд соли дигар дар чунин сатҳ бозӣ кунад. Онҳо ба ҳамлагарони дигар таваҷҷӯҳ карда мехоҳанд то тобистон вариантҳои хубро дар хатти ҳуҷуми марказ пайдо кунанд. айни замон Перес дар болои мизи худ исми даҳо ҳамлагаро дорад. Аз байни онҳо ӯ бояд шортлистро тартиб диҳад ва аз байни чанд нафар як ҳуҷумкунанда интихоб шуда маҳз ӯ корномаашро дар Бернабеу бояд идома диҳад. Дар қатори номзадон Ришарлисон, Влахович, Осимхен ва Харри Кейн қарор доранд. Дар баробари ин чанд футболбози ҷавон аз дастаҳои португалӣ ном бурда мешаванд. Ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.